Чӣ қа бисёр занг задесӣ? Ман тура нагуфтам, ки рав, имзои талоқа бимон? Мемонам, хушрӯак, мемонам. Медонӣ чӣ? Чӣ хеле хуб шид, мара қатъи як аз дигар дидӣ. Аслан, ай аввалам ягон ҳиссе дар ту надоштум. 2 ҳафта пеш ман тура қатъи ӯ ҳаромзода дида будам. Маст будем, ба ёта як анализи хун гирифтам. Не, ба ёдум нест. Не ки хӯрдани алкогол ва дигар кором хуб дар ёд май. Рафтам духтар, анализи хунта супоридам. Духтар, медонӣ, дар ҷавоб чӣ гуфт? «Саратони хун дорӣ, 2 ҳафтаи дига умр мебинӣ. Фақат як чира ай хотира набурор: и замине, ки дар рӯш хиромон хиромон гуноҳ карда роҳ мегардӣ, рӯзе тамомшавӣ дорад, ки дар ӯ бояд товон пас бидӣ.» Гапҳои нагуфтагӣ бимонад давудани. Ва ту хотиротат, ки маро девона.